ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали мо. хуш омадед ба видеои имрӯза. умед дорам ки писандтон мегардад. дӯстони азиз, ин яке аз хоҳиши подписчики мо мебошад ки дар бораи королевский бархатбуд марҳамат. ҳозир я рангош кам мондагиай аз сабабе ки охири бозорай ва паго боз ҳам рангои дигарш мебиёранд, дигар рангоша. марҳамат, агар хоҳед омада харидорӣ кунед аз корвон, тарафи корвон сити, як ноливой дарвоза дуюм ряд. ана дигар рангош. И аз ҳама рангои ки бисёртар харидорӣ мекунанд. инами ранги фиолетови, бардови ва зард мебошад. нархшон 500 сомон бо арзон мешавад. дар ин ҷо бошад дӯстони азиз, намехе дубайский паплини беҳад хушрӯ, нусхаи аҷоиб хушрӯ ва инчунин сангҳои дизайнерӣ каси оро дода шудагиай аз сабаби бор ҳозир навай ва сангҳошам намехел дизайнерский. айни замон 270 сум фурӯхтастиян. ина шояд ки рӯзои наздик вақте бисёр шид арзон шава, вақте ки наовардан дигар касо нарха намехел меиста, мисол арзонтар намекунанд. ин нархи донаяй, касоне ки оптун мехаранд бо арзон меша. ана инам дошт 250 сум санги дизайниш. санги аввайш оддиш боша 170 сомонай. марҳамат, агар дар кор бошад нависед, мо тавассути почта равон мекунем. иҷада доинго ҳаст. доингоро хостум ба шумо нишон диҳам. вайшон нусхаҳои паплини туркиян, беҳад мулоим, хушрӯ. ана гулмайдо ҳаст. доинго аз 100 сомон сар мешава ва то анамин 120 сомона. кадомиш санги дизайнерай то 160 170 сомона. марҳамат, агар дар кор бошад, чӣ хеле ки гуфтам, хутон омада. агар хоҳед аз корвон тарафи пажарка ноливои дарвоза якум ряд харидорӣ кунед. ана инам туркияй, туркӣ гуфтастам, бахшиш, дубайский паплин. иной кабуташ буд, сурху сабзош нав омадай. вай нархаш сангш дизайнерский аз 150 сомон сар мешавад то 200 сомон ҳамон намудо. инчунин ана ин намуд паплин. и доингай беҳад паплине ки айни замон хушрӯ мехаранд. ана ми намуд зарчай. ҷеда сиёҳам омадай, кабутам омадай. дӯстони азиз, нархҳои ино сар мешава аз анамин 150 сомон то 190 сомон. ҳами вайш зардаш. дигарош арзонанд. яъне дигар дизайнерои зард арзонай. 160 сумай, мисол 170 сумай қимат. на ин намудо тамом шуда буд дӯстони азизи паплини нағзай. ҳозир боша бо бори навда омадай. ранги розви надошт, ранги розвиш омадай. бобинед, доинго беҳад сифатҳои хуб доранд, ғафсан. ина марҳамат, ина ин намуд гулошам ҳаст. ҳозир ростӣ бисёр вақт менависанд ки сангҳои дождика нишон диҳед. дӯстони азиз, дар бозор ҳозир ҳамин дар витрино фақат сангҳои дизайнерӣ овезон шудааст ва агар барои шумо санги дождик ҳамин намуд паплин дар кор бошад, ҳастай ва санги дождикаш арзонай. сангҳои дождик мисол аз анами 100 сомон сар мешад то 120 сомон. дубайскиёш мумкин ки то 150 сомон боша қиматаш. ана ин намуд дубайскияй ва бори навай. нархаш 170 сомон. марҳамат, ана иншам бори навай. аз 150 сомон сар меша инҷа дубайскиё то 200 сомона. бинед кадомиш ки дар корай бо нависед. даставка дорем. ана ин ваям тиграм бори навай. ира зард намудаш буд, ҳозир кабуд намудаш омадагиай. дубайский тигр. и нархаш аз 120 сомон сар меша то 170 сомона. инчунин анаминам шолкай, дубайский шолк беҳад хушрӯ. ин тараф ҳамаш нархошон аз 150 сомон сар мешавад то 200 сомона. бинед дӯстони азиз, чизи дигаре ки ман мехоҳам бифаҳмонам барои шумо,
вақте ки рақамҳои ватсапама мондагӣ ҳастм дар рӯи экран, илтимос нависед. касе ки менависа ман ҷавоб метиҳам ва анамин вая бошад. На ҳама вақт занг задана ҷавоб дода метавонам. Мисол кор ё ин ки дар ҷои дигар ҳастам ки бардошта наметавонам. барои вай нависед ё голос равон кунед. албатта ки ман ҷавоб метиҳам. дӯстони азиз, ҷида бошад ин хел паплинои 6 сомонаро хостам ба шумо нишон диҳам. нигинадоро сифатҳои хубаш ҳамаи ҳамин доинга нусхаошанд. вале акун дуюм сорташ доинг нестану дуюм сорт. аммо бинед ҳамаш гулои доинган. то охири видеоро тамошо кунед. инора бенигиношам ҳастай. на гулмайда. рости гап аз анамин намуд нигиндор харидана. ҳозир ман ҳаминора бенигинша нишон метиҳам. бенигинша гиред вай нақстарай. хушрӯваям аз вай кушта хушрӯ меброя. ҳам нағза барои ки нигиноша мумкин ки сиёҳ шаванд. ино нигинои оригинал нестанд. нигинои простоянд. барои авай барои шумо тавсия ман метиҳам шахсан ки аз ин намуд нигинадор гирифтана вайша гиред. ҳамин чизора бе нигинаша гиред. яна ин нусха чӣ қадар дар доинг хушрӯ харидорӣ карда буданд. ҳозир ягон ҷода нестай ҳамин намуд нусхаи доинг. аллакай бозорда тамом шидагиай. ана иҷада бошад нусхаи вайш ҳамин нусхара дуюм сорташ омадай бинед 60 сомон. нигиндору 60 сомон, бенигинаш 50 сомон. бисёр куртай хушрӯ меброя ва нусхаи аҷоиб хушрӯвай хичам. ана марҳамат иҷада 4 ранг дора. сафедча дора, бинед бирюзовый дора, зард дора ва сирх дора. кадом намудаш ки дар кор бошад ҳаст. бисёр ҳам нусхаи хушрӯӣ чӣ хеле ки дида истодаед. инош ҳамаш бенигинанд. ва касе ки канали моро доим тамошо мекунад медонанд ки ҳамин намудора ман доингоша нишон додагиям дар видеои пештара. ҳозир боша анам хел дуюм сортош омадагиай 50 сомон. сифатошам ам хел ваян. мисол аз 40 сомонода фарқ мекунанд. 50 сомаш бо камакак вая ғавзтаракай нисбат ба паплини 40 сома. зарда бинед аз анамин зард сиёҳ аст, кабуд аст, бисёр рангои хушрӯ дора. агар хоҳед метавонед ки омада бинед. на квадрат аст. евростил борен. аз ин куртаи хушрӯ меброя. рангшам ранги бирюзовии хушрӯвай. кабуд ҳаст. беҳад анами хел нусхаҳои фасон. на квадратшам хушрӯвай. и анамун зарде ки буд сирхша. ана ваёи нежнира касе нағз мебина. рангора бинед ина ин намуд паплин чиқа хушрӯ метавад. баъд аз ана ин намуд чанд ранг дошт. агар тамошо карда будед доинг чанд ранг дошт. иҷо боша ҳозир аз ин як рангш омадагиай. ва инам хел гулмайдаву гулкалон ва дигару дигар ҳастай аз анамин паплинои 50 сомона. рости дӯстони азиз ин видеора ман дирӯз ба навор гирифта монтаж карда будам, вале кӯдако телефона расидиянд ва монтажи анамин видео вайрон шуда. аз ҳамин сабаб бо имрӯз аз сар монтаж карда ба шумо пешниҳод мекунам. иншаалло тамошо кунед то охирша бинед. кадомеш ки дар кор бошад сурат гирифта дар ватсапи ман нависед. касоне ки мехоҳанд ба онҳо равон кунам ба русия, ман ба шумо бо мефаҳмонам. дар ҷа бошад дӯстони азиз ам хел паплинои ламиражи омадагӣ ҳастай. вишивкадор беҳад иноям рангои хуб доранд. нусхаҳошам нағзай. нархошон 300 сомон, 350 сомон. агар барои шумо дар кор боша метавонед ба мон нависед. набинед заркати вишивка задагиай. рӯзҳои наздик интизор бошед. паплинои вишивкадори арзонтарам ба навор мегирам. боқӣ сарбаланду хонаобод.